салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё, шумо қарор доред дар канали БАРСЕЛОНА. бахше ки чанд рӯз дар канал видео набуд, лекин ҳамааш сабабҳои худро дорад. имрӯз мехоҳам дар бораи якчанд хабарҳои асосии барселона гап занам. барои дастгирии канал ва ҳавасмандии мо лайки худро дареғ надоред, зеро ҳамаи чиз аз шумо бастагӣ дорад. акнун дар ягон ҷо баъз уршнед, мо бошад сайр мекунем. робарати Лион тайёранд нархи Депайро паст кунанд, то ин ки бозингари голландиро дар моҳи январ фурӯхта тавонанд. тибқи маълумоти Ccылкаи дастаи фаронсавӣ тайёранд бо нархи 5 миллион евро бо футболбози худ ҷудо шавад. ба бозингари 26-сола ду клуб довталабанд: Барселона ва ПСЖ. агар дастаи каталонӣ хоҳад бо Депай шартнома бандад, то бояд тезтар аз пай ин кор шавад, зеро дар куҷои ПСЖ бошад, бозингарро аз даст медиҳӣ. тренери асосии Барса тобистони гузашта мехост Депайро ба дастааш биёрад, барои он ки Суарес дастаро тарк кард ва дар ҷои ӯ Брейтвейд монд. не, ман бар зидди легенда ягон гап надорам, аммо як хел вақт ба он низ истироҳат лозим аст. агар ба статистикаи Депай дар Лион назар кунем, то гуфтам мумкин аст ки ӯ топ бозингар мебошад, аммо мо дар ёд дорем ки чӣ хел ӯ дар Манчестер Юнайтед фурӯ рафта буд. барои ҳамин кафолат нест ки ӯ дар Барса ба дараҷаи олӣ бозӣ хоҳад кард. ба ғайр аз ин, дастаи каталонӣ аз Манчестер Сити хоҳиш дорад ки Эрик Гарсияро дар моҳи январ сар диҳад. Сити бошад барои бозингари худ 25 миллион евро талаб дорад, ки ин хеле зиёд аст. бозингари испанӣ ба дастаи англиз фаҳмонд ки шартномаашро дароз намекунад. барои чӣ Сити намехоҳад ӯро дар моҳи январ бо нархи 5 миллион евро сар диҳад? дар ҳама ҳолат ду тобистон Манчестерро бепул тарк мекунад, ҳамчун агенти озод. ман инро намефаҳмам. агар ба ҳайати Сити назар андозем, то ними даста аз ҳимоятгарон иборат аст. барои ҳамин хубтараш Гвардиола ӯро ба Барселона сар диҳад, дигар вариант нест. дӯстон, дар Англия мавсими боксинг дей оғоз мегардад. бозии Лестер Сити ва Манчестер Юнайтед дар ин давр рақобати марказӣ аст, чунки ҳардуи даста дар паҳлӯи ҳам қарор доранд. ин бозӣ барои 6 хол аст. Лестер нишон дод ки дар контрҳуҷум ҳатто аз Тоттенхем беҳтар аст. Манчестер бошад бо ҳуҷуми позитсионӣ ягон бозии хуб анҷом надодааст. акнун дар ин рақобат ҳардуи даста аз тӯб даст мекашанд ва дар контрҳуҷум ҳамдигарро ҷазо медиҳанд. фикр мекунам ки дар майдони худ Лестер имконияти зиёдтар дорад. барои бозам ҷолибтар гузаронидан ин бозиҳо, ширкати 1xBet барои шумо аксия тайёр кардааст ва агар шумо дар ин бозӣ ставка монед ва дастаи интихоб кардаатон ғолиб наояд, зиқ нашавед, зеро дӯстони мо аз 1x пули шуморо бармегардонанд. барои ин аксияро истифода бурдан ба Дания пользователи даромада участия в аксиякро фаъол намоед. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. хабари асосии имрӯза, мумкин шумо инро аллакай фаҳмида бошед. капитани Барселона Лионел Месси ба журналисти машҳури Каталония Жорди Эволи интервюи калон дод. хабар аст ки интервю бояд то охири моҳи декабр барояд ва суханҳони Месси томи олами футболро дар ҳайрат мегузорад. бозингари аргентинӣ дар ин интервю чӣ гуфта бошад ки олами футбол дар ҳайрат мемонда бошад? дар умум ҳар як интервюе ки Лионел Месси медиҳад, онро сомонаҳо солҳои дароз муҳокима мекунанд ва Месси низ на дар ҳама журналистҳо интервю медиҳад. оё шумо дар ёд доред ки интервюи охири ӯ бо чӣ табдил ёфт? интервюи ӯ Бартомеуро маҷбур кард ки аз дастаи каталонӣ равад. бе ин чизам Бартомеу худаш дар нӯки сӯзан буд, аммо суханони Месси ӯро водор кард ки шармандавор Барсаро тарк намояд. барои ҳамин ман боварӣ дорам ки ин интервю боз ягон чизро иваз хоҳад кард. сабаби якуми ин интервюро ман аллакай гуфтам. дуюм сабаб он ки Жорди Эволи дар байни журналистон гови шохдор аст, ҳам дар Каталония ва ҳам дар дунё. ва ӯ барои суханони оддӣ аз ҳар кас интервю намегирад, ҳатто агар ӯ Лионел Месси бошад. ба фикрам дар охири сол моро бомбаи футболӣ интизор аст. биёд фикр кунем, бозингари аргентинӣ дар бораи чӣ гап мезада бошад? мумкин дар бораи ояндаи худ. дар ин ҷо ду вариант вуҷуд дорад: тарки даста ё ин ки дароз кардани шартнома. агар Эволи воиман накарда бошад ки суханони Месси дунёро ба ларза медорад, то Лионел дар бораи тарки худ суҳбат мекунад. мо метавонем тахмин кунем ки Лионел Месси президенти навро интизор нашуда Барселонаро тарк мекунад. хабар рост нест, аммо ба гапҳои журналист рост меояд. шумо чӣ фикр доред дӯстон? бозингари беҳтарини ҷаҳон бо журналисти беҳтарини Каталония дар бораи чӣ гап мезада бошанд? андешаҳои худро дар комментарияи ин видео нависед. ба ҳамин таом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали БАРСЕЛОНА-ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.